нархи телефон 4990 рубл. Дар магазини Реалфон ҳамаи телефонҳо арзон шудагиянд, яъне аксияи идона. ҳамаи телефонҳоро нархоша ба шумо нишон метиҳем. видеоро то охир тамошо кунед. подписатсия карда набошед, подписатсия кунед, лайк монед, то ки ёр рафиқои шумоани ин нархҳоро бибинанд. салому алайкум дӯстон, дар магазини Реалфон омадем ва ай ҳамаи нархномаи телефонҳо шуморо худо хоҳад бохабар мекунем ки аз чанд сом то чанд сом арзон шудагиянд. максимум телефонҳо аз 1500 то 2000 рубл дар магазини Реалфон арзон шудагиянд. нархномаро аз Samsung сар мекунем то телефони 4900 сомаша. видеоро то охир тамошо кунед. дар магазини Реалфон телефони омада ки 4990 рубл, телефони Redmi A3 дизайнша ҳамаша ба шумо нишон метиҳам. дохили магазини Реалфон мешавем. худо хоҳад дар ин ҷо боша моро авиакасса пешвоз мегирад. агар ба шумо билет дар кор шуда боша, рақамҳо дар болои экран метавонед ки ба авиакассаи Реал Авиа муроҷиат кунед. ҳамин рақамҳои авиакассаи. хоб, ис мегардем дар ин ҷо бошад соатҳо, наушникҳо, чизе шумо дар кори калонка, агар дар кори калонка боша менеҷери магазин ки дар кор боша, марҳамат. ва дар ин ҷо мегзарем Samsung ай модели Samsung Galaxy A56 сар мекунем ки ин телефон нав омадаги дизайн телефон бинед. телефон чӣ хел дизайн дора, мана дида метавонед. телефон экранаш 120 Гц кор мекунад, дуруни обда бемалол кор мекунад. телефон 50 мегапиксел камера. нархаш 3500 рубл 8 гаш. ин нарх дар ягон ҷо намеёбӣ. телефони Samsung Galaxy A55 нархи 8 гаш дар магазини Реалфон 26990 рубл. Samsung Galaxy A36 телефони модели нав. ин телефон паймати 8 гаш дора, бо 8 гаш мешава ки нархаш 24990 рубл. телефони Samsung Galaxy A35 свети розови, свети сиёҳ, любо свет мешава. нархи телефон 8 гаш 25000 рубл, 8 гаш боша 23000 рубл. Samsung A25 боша нархаш 19000 рубл. Samsung A16 боша ин телефон арзон шудаги 4 гаш дар магазини Реалфон 12990 рубл. Samsung A16 4 мана 12990 рубл. Samsung A06 ин телефон компания Samsung бинед ки Samsung буҷет ниш. нархи телефон 9000 рубл, паймати 64 гаш. мана телефон дида метавонед чӣ хел телефон плавни экран кор мекунад. 4 гаш боша 11000. ва мегардем ба моделҳои Redmi Note 14 Pro Plus ва Redmi Note 13 Pro Plus. мана телефон бинед чӣ хел телефон дизайн дора. ин 13 Pro Plus дар ин обда бемалол кор мекунад. экранаш 120 Гц AMOLED кор мекунад. палец за болои экрана ва нархш боша 29990 рубл. телефони Redmi Note 14 Pro. ин телефон боша нархш дар магазини Реалфон 22990 рубл. ин телефон ҳам 120 Гц экранаш кор мекунад. мана бинед телефон чӣ хел кор мекунад. ва телефони Redmi Note 14 паймати 6 ва 8 ва 8 мешава. 6 гаш дар магазини Реалфон 14000 рубл. телефони Redmi Note 13 моделе ки пеши Note 14 баромадаги. мана телефона дида метавонед чӣ хел дизайн дора ва бинед ки телефон чӣ хел плавни экран кор мекунад. ин телефон 8 ва 8 мешава ки 150 гаш дар магазини Реалфон 16000 рубл. телефони буҷетни Redmi 14C. ин телефон нархш дар магазини Реалфон 8990 рубл. ин нарх дидем, ин нарх дига дар ягон ҷои телефон намеёбед. телефона бинед чӣ хел плавни экран кор мекунад. 50 мегапиксел камера, 5110 мАч батарейка дорад. ва телефони Poco S75 ин ҳам ба 14C монанд аст. ва телефони Redmi A3 ки ин телефон аксия омаде сай, аксия рафте сай. телефона бинед чӣ хел дизайн дора, пушти глянсви, экранаш 90 Гц кор мекунад, 50 мегапиксел телефон камера дора. вақтон бибинем ки телефон чӣ хел качествени мисол камера мекунад. телефон нав активатсия кардагем ва нарх телефон 4990 рубл. ба ҳамин нарх метавонед ки харидорӣ кунед. мегзарем ба дига стол. телефони Hot 50i моделҳои Infinix, телефонҳое ки мисол ба айфонҳои 12 монанд, нархошон 9990 рубл. телефони Hot 50i 158 гаш боша, нархаш 11000 рубл. телефони Infinix Smart 9, ин телефон нархаш 9990 рубл. телефони
Tecno Neo 6 ки телефон аҷияти батарейка ягон танқисӣ намекашен. Ин телефон 5000 мАч батарейка дорад. нархи телефон дар магазин Realfon 17000 рубл 156 бо 15500 рубл бошан мешава. Ва телефони легендарни телефони Tecno Spark C Pro. Мана телефона бинен. Экранаш 120 Гц кор мекуна. Батарейкаш 5000 мАч. Нархаш 13990 рубл, памяти 128 гб. Телефони Tecno Spark CC 10500 рубл. Дизайн телефона бинен. Телефон чихел дизайн дора. дар дарони комплектасияи телефонҳои Tecno ҳама чиз аст, дига ягон чига телефон харидорӣ намекунед. Нархаш 10500 рубл. Tecno Spark Go 1 телефони буҷени дар байни моделҳои Tecno Go, Tecno Spark ма телефон нархаш 7000 рубл сар мешава. ва телефонҳое ки ба Samsung монанданд, не ки Samsung нестанд, ин телефонҳо нархошон 8000 рубл. Телефони M Horse 20 Pro ки ба iPhone 16 Pro Max монанд телефон, нархаш 8000 рубл. ва телефони Tecno Spark Go 1 ва телефони M Horse 15 Pro Max. Чиста 15 Pro Max болош, дурунаш Android ай, нархаш 7500 рубл. ва телефоне ки мисол легендарне гузаштага Itel A70 ки ҳаматон телефона мепурсиден, нархи телефон шид дар магазин Realfon 8990 рубл. телефона бинем плавн экран чихел кор мекуна, дохили комплекса тамоми чиз дорад, ягон чи дига намехарен. Свети кабут, свети зард, любой намуд расветкаш мешавад. ва телефони Honor X9C Smart. X9C ра модели арзонакш. Кадомида ба X9C зурш намераса, метавона ки X9C Smart харидор кунад. Нархаш 19000 рубл. телефони Honor X6B. телефони популярне гузаштага, телефони бақувват ай. телефона бинен чихел кор мекуна. Мана бинен 90 Гц экранаш кор мекуна. камера 108 мегапиксел. нархи телефон 11990 рубл. Honor X8C телефони наобромадагӣ ки моделҳои Honor бози Honor X9C, X8C ша броварда се последний модел. ин телефон нархаш 19000 рубл. ва телефони Oppo Reno, касе ки мисол телефони Oppo маъқул, мана телефони Oppo Reno 512 гигабайт памят дорад, нархаш 21000 рубл. И буд нархномаи ҳама телефонҳое ки наличи дар магазин Realfon қарор доранд. Если что успет кунед, заказ кунед, доставка ба ҳама областҳои Россия ва Тоҷикистон дорем. дохили Москва да бошен, то пеш метавонад доставка мекунем. телефонҳои нави Samsung A56, A36 ҳам арзон шидагиан, метавонем ки ба нархи 24990 рубл A36 харидорӣ. ба нархи 30500 рубл метавонем ки телефони Samsung Galaxy A56 харидорӣ кунем. агар хоҳем ки дар бораи моделҳое ки дар магазин Realfon ҳаст маълумот гирем ки нархномаша бидонен, телеграм канали Realfon Москваро пайгирӣ мекунем. дар ҷа ҳамаи нархномо, расветкаш кати, памятчи кати, оперативкаш кати ҳамаш омадагиай. метавонед дар хона бишини ба ҳазур аяла вибр карда ва муроҷиат кунед. если что рақамо дар болои экран, агар ягон чиза пурсон шавен, метавонед ки оператор пурсон шавен.